барои дастрас намудани барномаи Е-дониш аз телефони мобилӣ ба App Store ва ё Google Play ворид шуда, дар сатри ҷустуҷӯ бо ҳарфҳои лотинӣ Е-дониш навишта тугмачаи ҷустуҷӯро пахш намоед. ба шумо барномаи Е-дониш дастрас мешавад, ки бояд тугмачаи установить, яъне насб карданро пахш намоед. барнома дар телефони шумо сабт мешавад. саҳифаи аввали барнома аз шумо логин ва рамз талаб мекунад барои ворид шудан ба утоқи шахсӣ. агар шумо дар барнома ба қайд гирифта шуда бошед, нишонаҳои логин ва рамзро пур карда тугмачаи дохилшавиро пахш намоед. ҳангоми ба қайд гирифтан дар барнома сатрҳои ном, насаб, рақами мобилӣ, рамз ва такрори рамзро пур карда тугмачаи интихоби ҷинсро қайд намоед. ҳангоми пахш намудани нову насаби фарзандатон ба шумо хизматрасониҳои зерин дастрас мешаванд: рӯзнома, ҷадвал, давомот, рейтинг ва назорат. дар қисми рӯзнома ба шумо маълумот оиди фан, мавзӯъ, вазифаи хонагӣ ва баҳоҳо дастрас мешавад. ҳамчунин шумо метавонед аз ахлоқ ва таълими фарзанди худ бохабар бошед. баҳоҳое ки бо ранги кабуд ҷудо карда шуданд, баҳоҳои шаҳрдор мебошанд. ҳангоми пахш намудан ба баҳоҳои шаҳрдор ба шумо шарҳи баҳо дастрас мегардад. ҳангоми пахш намудани интихоби давра ба шумо тақвим пешниҳод мешавад ва шумо метавонед давраи ба худ лозимаро интихоб кунед. дар қисми ҷадвал ба шумо ҷадвали дарсии фарзандатон дастрас мешавад, ки дар он шумо фан, вақти дарс, омӯзгор ва утоқи дарсиро дида метавонед. ҳангоми ворид шудан ба қисми давомот ба шумо дар бораи пешрафти фанҳои дарсии фарзандатон маълумот дастрас мегардад. ҳангоми зер намудани тугмачаи маълумоти муфассал дар қисми давомот ба шумо маълумоти пурра оиди пешрафти фарзандатон нисбат ба фани интихоб кардашуда дастрас мегардад. дар ҳолати пахш намудани саҳифаи рейтинг шумо метавонед дар бораи пешрафту таҳлили муқоисавӣ аз фанҳои дарсии фарзандатон огоҳ бошед. ҳангоми пахш намудани тугмачаи интихоби давра дар қисми рейтинг ба интихоби давраҳо аз 4.1 то солона дастрас мегардад. дар қисми назорат ба шумо таърихи воридшавӣ ва хориҷшавии фарзанди шумо аз муассисаи таълимӣ дастрас мегардад. ҳангоми пахш намудани тугмачаи паёмҳо ба шумо қисми назорат, ки дар бораи воридшавӣ, хориҷшавӣ ва ғоибҳо дар ҳолати воқеӣ оиди фарзандони шумо дастрас мегардад. ҳамчунин дар тугмачаи паёмҳо ба шумо хабарнома аз омӯзгор пешниҳод карда мешавад. ҳангоми фаъол набудани барнома оид ба воридшавӣ, хориҷшавӣ ва ғоибҳои фарзандони шумо дар рӯи экрани телефони мобилии шумо огоҳинома мебарояд. ҳамчунин дар рӯйхати барномаҳои дар телефон насб шуда дар нишонаи барномаи Е-дониш миқдори паёмҳо нохонда нишон дода мешавад. дар нишоначаи меню, ки дар қисми чапи болоии барнома ҷойгир аст, имкониятҳои иловагии барнома дастрас мегарданд. интихоби забон, тамос бо роҳбари синф, Е-дониш чист, маълумот оиди барнома ва хизматрасониҳои он. қисми кӯмак, ки дар он шумо метавонед дар ҳолати бархӯрдан бо мушкилотҳо ҳангоми истифодабарии барнома муроҷиат намоед. дар қисмати созишнома маълумот дар бораи шартҳои истифодабарии барнома дарҷ гардидааст. ҳангоми ворид шудан ба қисми аккаунти ман ба шумо имконияти ивази акс, рамз ва баромад аз аккаунт, яъне утоқи шахсӣ дастрас мегардад. барномаи иттилоотии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, корхонаи воҳиди давлатии шаҳри хушманд Smart City, муассисаи давлатии маркази технологияи информатсионӣ ва коммуникатсия, ширкати барномасозии ватанӣ Ватан ИКТ.